салому алайкум дӯстон, пастелҳои навинка омадага. Пастел, адёл, сарчо, дастархонворӣ, ҳамаи намуди чизо ҳаста. Адрес бозори Коровон, тарафи Пажака, 4-ум қатор. Бо диққат тамошо кунед. Ҳамаша барои шумо нархи оптовӣ. Чанде оптовиош? 90 сомон. Жаткай оригинал. Чансма? 90 сомон. До нафара. Бе барош авгол чанда. Довним ба довним. Маташ беҳад матои хишрӯай. Чӣ медонед, аммо истифода бурдагем медонем. Гарантия дора. дора. До 2 донӣ ба донӣ 48 до 74 гарантия дора. Агар пад биро обратно вазоят қабул мекунам. Ина тамошо ки. Шанс ма. Нархи оптуш ав. Оптумш 160 сомон. Ё розница 250 сомон. Ина тамошо кунем бо тенто ки ранг чанд ранг дорае? Иб зиёдай. 10 расветка зиёд дора. Беҳад сифаташ хубай. Ранг падзана гарантия қатиб вазоят қабул мекунем. Бор-бори навай ё ягонташ узбек нест. Ҳамаш фабрикаи Хитоя. Ина тамошо кунем. Баъд хеле адиёлорам ҳаста. Адиёло чанд сар мешава? Адиёло ай 2 нафара 110 оптум сар мешавад то 450 сомон. Бия адиёло я бор реклама кунем. Номроша дар рӯи экран мемонад. Касе ки заказ кардем марҳамат ватсапшон нависен. Адресашон пурра гап мезанад. Адресшон бозори Коровон, тарафи Пажарка, Хитои бозор. Ё чанд сар мешаванд? Хоб бародар ма барои клиентҳо 250 сомон, дар бозор 300-350 сомон ай. Инаи 280 сомон барои клиентҳо. Инаи 250 сомон. И 280 сомон. И 270 сомон. Касоне ки заказ кунанд дастсафка 20 сомон дохили Душанбе. Хай адресша пурра бо менависем, дастсафка ба анҷо ҳаст. Хайру шама шуфанде. Анаи туркиро гавза. Ай пакривало да 7 чиз дора, просин дора, 5 навличка дора, я пакривал. Оптови нарх 400 сомонш кардем ба хотири клиентҳо подписчикои аккаунт. Ишам 400 сомон ба хотири хирд ака, ба хотири клиентҳо. Барои клиентҳо маш нарх оптови бо. Наиш просин дора, пададиалинг дора, 4 навличка дора, зимни вариантай 650 сомон. Иш 330 сомон нархи оптовиш. Иш 400 сомон. Иш 650 сомон. 400 сомон. 7 чиз. У 400 сомон. Наиш 550 сомон. И 400 сомон. Ҳар ё чи? И 400 сомон. Гавза. Инаи зимни пасело, просин дора, пададиалинг дора, 2 навличка дора. Оптови нарх 300 сомон. Оригинал. Иш 350 сомон. Гафри шаган. Иш 220 сомон. Ака рафтем пастелои пастел и 180 сомон. 150 розница будам. 4 та навличка просин пададиалинг дора. Чанд ранг дора? И рангош бисёр. Рангош бисёр аҷа ҳама ранг ҳаст. Ё ши на ё. И дилакои новинка та ҳама ҷо 250 сомонан, дамо 180 сомонан. И рангош бисёр ина. И расветкаи сафеди сирх дора. Ё ши на тексилхона. Ё оптови нархшон 250 сомонай. Беҳад сифати сон каси заказ кардем марҳамат. Адресша пурра менависам. Зиёда якум даста оптови якум даста. На сарчо хута газа. Иҷа бисёр ҳама намудаш бисёр аста. Ҳа бо хутуна пеш бибинем барои ягон арӯз, барои ягон чира на. Чизи комплект ҳам ҳаст. Халат қати сарчо ҳамаш Туркия. Арзон ту метавонед хеле ҳамаш ҳаст. Вибршон бисёр барои дар видео бисёр хеле бисёри бад меояд барои ҳамон худагиша камера мекунем. Ҳамаи намудаш ҳаст. Пеш бибинем бо адреса пурра мефаҳмонтон. Сарчоқро гавза сарчоқи. Сарчоқо комплект калон майда 80 сомон. 80 сомон. Манаи 60 сомон. Да дона дора. Сон ҳамаш нархи оптовиш розница 100-120 сомон. Ҳамаш нархи оптовиш беҳад матоиш. Хебиан. Ина тамошо кунем бо диққат. Тамошо кунем. Ози ҳама сарчоқоша реклама мекунем баъд дастархоноша. Ина тамошо кунем. Наи сарчоқо борои новинка, вишибка, сифати хуб, хитои. Оптом нарх 100 сомон. Наи дастсветка қатъияй. Дӯстон азиз лайк подписатсаро фаромӯш накунед. Пешакаматон дар раҳмат. Касе ки омадани пеш на марҳамат. Сакай. Наи дастархона борои новинка 350 сомон нархи оптовиш. Чанд ба чанд аи? 320 дарозиша, бараш 180. 320 дарозиша, бараш 180. 10 грам зиёд доз ҳамаи рангоша нишонатон метавонед бо диққат тамошо кунед. Арзоно ҳам ҳастай. Арзонаш ҳам ҳаст, нархошон ҳар хела. Ай чанд сар мешава? 110 сум боло. То 350 сум оптови нақша. Ё маш Туркия. Сифатшон беҳад назар. Вариант 110 сум аст.
дӯстони ҳамон дига адреси ҳамаи фарону ай тарафи пажарака ки дарен то охира меем ва дасти рост мегардем дукони Парвиз Айк. Агар ай тарафи Кровон Сити дарен бари Хитой бозор да мешавад. Номерошон бо дар рӯи экран ҳастад.